صبح خیر دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال ما. نوار امروزه از بازار کاروان 12 درآمدگاه طرف تیلو بازار 61 مگزین پیشنهاد می شود. مرحمت تا آخر تماشا کنین. کرتای نوینکای پیگ اومدگی کسی در کره مرحمت انامین سروغای مگزین ما گفتم، بار دیگر تکرار میکنم. درآمدگاه رقم 12 طرف تیلو بازار 61 магазин калон ламираж навистагай болошта. Биёед бо нарх наво аз пеш бинед, пушен, материалоша бинед ва баъдан нарх наво карда харидорӣ кунед. бонувони азиз, агар шумо дар ҷустуҷӯи ҷойи кор будед, пас ин маълумот маҳз барои шумост. ширкати феберлик барои хонумон имкон медиҳад, ки аз хона истода кори худро дар реҷаи дилхоҳ пеш баранд. ширкат кормандони худро бо музди маоши баланд ва тӯҳфаҳои гуногун ҳавасманд мегардонад. шумо метавонед вақти худро ҳам дар назди фарзандону пайвандон гузаронед ва ҳам бо кори дилписанди худ, ки тариқи телефон онлайн сурат мегирад, машғул шавед. инчунин бонувони донандаи забони ӯзбекиро ба кор даъват мекунем. ба қайдгирӣ ва омӯзиши кор ройгон мебошад. барои маълумотҳои бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. имконияти хубро аз даст маде ва ҳамкори ояндаи мо шав. марҳамат дӯстони азиз, модели якумша бинен чӣ қадar тана хушрӯ места. ин рангш серияй, тёмна серияй. аз ин тёмна серия дигар хелшам ҳастай. ҳозир тамошо кунед, бо ма дар навор нишон метиҳам. нархи ино 600 сомонай. размераш чӣ хелан? размеро аз 46 то 56. ина касе дар кораи марҳамат метавонед киртои пек омада харидорӣ кунед. 600 сомонаҳош омадагӣ ҳастанд. ана ин ранги дигаршай, ранги фиолетовый. ҳозир фиолетовый мо даштагиай духтарако. аз анами ин пекам фиолетовый омадай. марҳамат касонеда ки дар кораи метавонед омада аз наздик бубинед. ира сангошам хеле рӯшанакай. ҳозир ман сангоша аз наздик нишон метиҳам. тоза ваяй хамелеон. марҳамат ина сангоша бинед. устинакош хулас фасони бадай. иям ҳами 600 сомонай. ана инаш боша бардову рангай. иям фасонай рангаш. аз наздик бом хушрӯай рангаш. афсус ки дар видео хеле намеоя ранго. вале каси хоҳишмандай суроғара ма гуфтум, метавонед омада аз наздик хутон бинед. ипек материалаш ҳам хеле паплинай. паплини пиллаги хушрӯҳоян. марҳамат хоҳишмандо. размеро ҳаст. нархи 600 сомонай. бо биёед аз наздик катихчон гап занед. нарх наво карда баъдан харидорӣ кунед. ҳозир ё дигар рангош ҳастай. дигар рангоша ман нишон метиҳам шумода. марҳамат анаи барои ҳоҷияҳо сафедаш ҳастай. ина гулои и хуб омадагиай ранги 3D-яй. инчунин бо ҳозир дигар рангаш ҳаст. мана ин сериш, ин сериш бо дигарай. гулаш дигар хелай. сангошам рӯшанакай. якум дигар буд, ҳозир инаш бо дигар хелшай. баъд ана ин сабзи торик. сабзи торикай фасонай худаш. аз ин рангам ҳастай. ина гулша аз наздик бинед чӣ хел хушрӯай. аҷоибот. ва боз як ранги дигар дорада. ана ин шоколаднови рангаш. рангаш хушрӯай наздик. беҳад фасонакай. рангҳои торик бисёртар омадагиянд дар пеко. ина духтаракое ки нағз мебинед ин рангора, метавонед ки аз анами киртои ипек харидорӣ кунед. анаиш бо гулош дигар хел сангош тёмный. ина иям ҳам хел ҳамаш нархошон 600 сомонияй. бо ҳаста ягонта ин серира нишон додем. хулас ҳама хел ранго ҳастай дар ипеко. метавонед омада аз наздик бо хутон бинед духтаракои азиз. ҳозир боша бо дигар моделҳоро нишон метиҳам. арзонтаракоша метавонед аз оно интихоб кунед. духтаракои азиз, ана ин модели дигар хеле новинка. фасони бад хушрӯаям. марҳамат нархи ино 300 сомон. паплиная. паплини ғавз хушрӯай материалаш.
бинед сангои ҳамихе Сваровски дора. Сангои хамелеон. Размераш чӣ хелай? Аз 46 то 56 размер доштай. Ина рангош. Дидед сабз фисташковия? Фисташкови ранг дораду. Ана ин гарчични. Хулас 300 сомони ино. Ана инош бошад духтарако ази 2 расветка, 3 расветка дорада? 4 расветка дора. Ино рубашкаги ҳамаи размерош омадай. Паплини тозаи хушрӯвакаи мулоимак. Нархошон 200 сомонӣ. Марҳамат хоҳишмандо. Размерош чӣ хелай? Аз 46 то 56 размер доштай. Марҳамат инаи рангошай. Рубашкаги куртои дарозаки хушрӯи паплини. Рангакои фасон. Я ранги дигаш чӣ хелай? Я ранги дигаш боша сиёсафед. Дидед? Малиновый, зард, сабз ва сиёсафед. Аз 46 то 56 размер ҳаст. Нархаш 200 сомонай. Барои авай духтарако дер накарда биёен аз анами куртои фасон харидорӣ кунед. Бори дигар такрор мекунам ки ин аввор аз бозори Корвон даромадгоҳи рақами 12 тарафи Тилобозор. Магазини рақами 61 пешниҳодшудагӣ ҳаст. Магазинои калонанд. Биёен ва аз наздик бо худтон бинед.